Мо мегӯем бубинед, бубинед, мо ҳар рӯз шикояту эътирозҳо мекунем. Бубинед, ки душманони дин беадолатанд. Бубинед, ки душманони дин мунофиқанд. Бубинед, ки душманони дин ба мардуми мазлум кӯмак намекунанд. Бубинед, ки чӣ хел онҳо хомӯшанд. Шумо аз душманони худ чиро интизор будед? Ба душманони ислом пули шумо лозим нест. Ба онҳо зерсохтори шумо лозим нест, ба онҳо дини шумо лозим аст. Онҳо бо шаклҳои гуногун меоянд, либосҳои гуногунро мепӯшанд, бо забонҳои гуногун гап мезананд, лекин ба онҳо лозим аст ислом. Онҳо медонанд, ки аз ҳама душмани бузург дар ҳаёти онҳо ин дин аст. Ӯ нагуфт, ки Муҳаммад маро фиристод саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ӯ нагуфт, ки Умар маро равон кардааст. Ӯ гуфт Аллоҳ моро фиристодааст. Ана ба чӣ хотир мо мегӯем, ки даркият муҳим аст? Бале, мо инҷоем то ки наҷот диҳем одамиятро аз ноадолатие, ки онро ҳукмронӣ мекунад, ва паҳн кунем каломи Аллоҳро. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ин дини Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала аст ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ваъда кардааст пирӯзиро ба ин дин. Ба воситаи мо ё бевоситаи мо Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Агар шумо ғолибиятро наоред ба ин дин, ин динро дастгирӣ накунед, кӯмак накунед ба ин дин, Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала шуморо иваз мекунад. Аммо ин дин ғолиб мешавад. Ба ин ҳатто шакку шубҳае накунед. Лекин гап сари он аст, ки оё шумо ҳастед шахси мададгор ба ин дин ё шумо маҳрумед аз ин. Инак мо шунидем, машааллоҳ, суханони меҳмонони олиқадр ва шайхонро оиди шӯру исёнҳо дар ҷаҳон. Ман кӯшиш мекунам гап занам оиди он чизе, ки имшаб гап заданд, аз паҳлӯҳои гуногунаш. Он паҳлӯе, ки таҷрибавӣ аст, аз он нуқтаи назар, ки ман бояд чӣ кор кунам, ман бояд чӣ масъулиятро дошта бошам, чӣ тағйиротҳоро ман дар ҳаётам бояд амалӣ кунам. Ҳеҷ гоҳ, бародаронам, набояд, ки ин динро бе ду чиз гузорем. Илтимос, инро бифаҳмед. Бидуни ду омил шумо ҳеҷ гоҳ дар ин дин пеш намеравед. Омили якум илм, доноӣ. Омили дуюм амал, ҳаракат. Бидуни илм ва амал шумо ҳеҷ гоҳ пеш намеравед. Ҳеҷ гоҳ. Ва уммати мо баҳри ин ду ҷанба мубориза мебарад. Ҷамоати мо, кулли уммат, ва баҳри ду омил мубориза бурда истодаем. Аввалан, ҷоҳилияти уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, норасоии ҳушёрӣ. Мо дар ғафлатем. Душманони ислом болои ин уммат кор кардаанд тӯли асрҳо ва онҳо дар ин омил бисёр комёб шудаанд. Онҳо моро ба одамони бехабар аз дин таблил додаанд. Мо масъулияти худро дарк карда наметавонем. Ман намедонам аз ман чӣ мебояд. Ман намедонам чӣ хел ба ризогии Аллоҳ бирасам. Ва ин дардовар аст. Ин хело дардовар аст, бародаронам. Валлоҳи лазим, хело аламовар аст. Шахсан ба ман дардовар аст дидани он ки уммати Муҳаммад ҳайратзада аст. Ва хоҳиш мекунам маро бифаҳмед. Ман кӯшиш мекунам инро бифаҳмонам. Мо дар ҳайратем аз он ки душманони ислом беадолатанд. Мо дар ҳайратем аз он ки душманони ислом ба мо таваҷҷӯҳ намекунанд. Мо мегӯем бубинед, бубинед, мо ҳар рӯз шикояту эътирозҳо мекунем. Бубинед, ки душманони дин беадолатанд. Бубинед, ки душманони дин мунофиқанд. Бубинед, ки душманони дин ба мардуми мазлум кӯмак намекунанд. Бубинед, ки чӣ хел онҳо хомӯшанд. Шумо аз душманони худ чиро интизор будед? Чаро шумо ба он умед мекунед, ки душмани шумо омада дини шуморо нигоҳ мекунад? Ин монанди мисоли хандаовар аст. Тасаввур кунед шахсеро дар майдони муштзанӣ. Ӯ ба майдон мебарояд, дар муқобили душманаш бо ӯ меҷангад ва ногаҳон мехӯрад зарба. Ва ба ҷои он ки ӯ ҳам ҷавоб диҳад, мегӯяд: бубинед, ӯ ҳозир маро мушт зад. Ин ноҳақӣ аст. Чаро ӯ маро мезанад? Чаро ӯ бераҳм аст? Азизам, охир ӯ душмани ту аст. Ӯ кӯшиши барҳам додани дини туро дорад. Ба душманони ислом пули шумо лозим нест. Ба онҳо зерсохтори шумо лозим нест, ба онҳо дини шумо лозим аст. Онҳо бо шаклҳои гуногун меоянд, либосҳои гуногунро мепӯшанд, бо забонҳои гуногун гап мезананд, лекин ба онҳо лозим аст ислом. Онҳо медонанд, ки аз ҳама душмани бузург дар ҳаёти онҳо ин дин аст. Аз ин рӯ ҳайрон нашавед. Шумо набояд ки ҳайратзада шавед бо дидани беадолатӣ дар дунё. Шумо набояд ки ҳайрон шавед, ки душманони ислом шуморо нигоҳ намекунанд. Ҳайратовар он аст, ки мо худамонро нигоҳ намекунем. Ҳайратовар он аст, ки мо аз онҳо адолат ва инсофро интизорем. Ин худ ба худ хандаовар аст, ин фикри хандаовар аст. Умед бастанд ба он, ки душманони ислом омада шуморо нигоҳ ва хизмати дин мекунанд, одил ва боинсоф мешаванд. Ҳеҷ гоҳ чунин намешавад. Аз ин рӯ мо бояд бедор бошем. Ӯҳдадор будан дар барқароркунии ислом, чуноне ки шайх Абу Аднан пештар қайд кард, ӯҳдадории онҳо не, ин ӯҳдадории ман аст. Аллоҳ аз ман мепурсад дар рӯзи доварӣ, ки худи ман чӣ кор кардам баҳри ин дин. Ман дар навбати аввалин бояд бифаҳмам, ки ин масъулияти ман аст. Дар рӯзҳои мо душманони ислом бар болои уммат тӯли асрҳо кор кардаанд ва онҳо моро қоил гардонидаанд. Дар аввал онҳо туро қоил карданд, ки динатро бигузорӣ. Ин ҳадафи асосӣ ва муҳими онҳост. Агар гузоред исломро, агар тарк кунед исломро, ин комёбии қатъии онҳо мебошад. Агар онҳо комёб нашаванд, ки динатро бигузорӣ, пас ҳадди ақал онҳо мехоҳанд, то ки ту Аллоҳро дар танҳоӣ ибодат кунӣ. Ибодат кун ба Аллоҳ, лекин динатро дар худат бидор. Мехоҳӣ намоз панҷвақта бихонӣ? Ман ба шумо масҷид мекушоям. Чӣ мехоҳед? Масҷид? Шумо ташкилот мехоҳед? Шумо иттиҳод мехоҳед? Бисёр хуб, калидро бигир. Масҷидҳо ман кӯмак мекунам, ман ба шумо масҷидҳо месозам. Лекин то он даме, ки ин дин аз деворҳои масҷид берун набарояд. Мехоҳед ба Аллоҳ ибодат кунед, мехоҳед риш бимонед, ниқоб пӯшед, ба пеш, лекин илтимос, моро натарсонед. Бигузоред, ки мо дар ҳаёти худ зиндагӣ кунем. Ана ба чӣ хотир, бародарону хоҳаронам, мо бояд бифаҳмем, ки агар онҳо натавонанд шуморо қоил кунанд, ки исломро гузоред, ҳадди ақал мехоҳанд, ки шумо дар ислом бошеду, лекин на дар исломи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Кулли паёмбарони Аллоҳ омадаанд бо супориши барқарор намудани ислом дар рӯи замин, чуноне ки дар оят шунидем. Барқароркунии дин ин вазифаи ман аст. Нақши ман барқарор кардани дин дар ҷаҳон. Агар шумо ба куҷое ки наравед, махсусан агар ба воситаҳои ахбори омма биравед ва бигӯед: ман барои паҳн кардани ислом омадам, ҳамон лаҳза тирҳо мепаранд, тамоми ангуштҳо тарафи шумо нишон медиҳанд. Хуш, ту мегӯӣ омадӣ то ки дунёро исломӣ гардонӣ? Бубинед, бубинед, ӯ ифротгар аст, ӯ мехоҳад, ки дунёро исломӣ гардонад. Оё як мусалмоне аз уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ин шубҳа дорад? Албатта мо инҷоем то ки дунёро исломӣ гардонем. Мо инро пинҳон намекунем. Ин як рукни дини мост ва ин як чизе нест, ки танҳо дар ислом бошад. Ҳатто дар дигар динҳо низ, дар ҳар маҷмӯи эътиқод, агар ман яқин дошта бошам, ки наҷот дар ин дин аст, хушбахтии ин дунё ва охират дар ин дин аст, чӣ хел ман инро аз одамон пинҳон кунам? Чӣ хел онро дар хонаам пинҳон кунам? Ин танҳо одамонанд. Агар ман яқин дошта бошам, ки ин роҳи дуруст аст, ин наҷот аст, ин хушбахтӣ аст, ин комёбӣ аст, ман бояд инро ба одамон бирасонам. Вале имрӯзҳо не, мо хиҷолатзада шудаем. Ибодат кунед ба Аллоҳ, лек дар хонаҳоятон. Ба даъват машғул шавед, лек дар ҷамъияти худатон. Не, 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 моро нороҳат накунед, тарзи ҳаёти моро вайрон накунед. Не, ман инҷоям то ки одамиятро наҷот диҳам аз зулумоте, ки дар он қарор дорад. Паёмбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам инро ба саҳобагон омӯзонид. Ӯ ба ҳамаи онҳо фаҳмонид, ки онҳо масъулияти динро дар рӯи замин доранд. Вақте бодиягарде омад ва дохил шуд ба масҷиди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ва дар масҷид пешоб кард ва саҳобагон ӯро доштанд ва латукӯб карданд. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам онҳоро боздошт, он одамро ба тартиб даровард ва нигариста ба саҳобагон: Аллоҳ фиристод шуморо. Ӯ ба онҳо нагуфт, ки ман паёмбарам, шумо маро пайравӣ кунед ва ба Аллоҳ ибодат кунед. Не, не, шумо фиристодаед. Аллоҳ шуморо фиристод баҳри осон кардан, на ин ки мушкил кардан. Робиъ ибн Амир разияллоҳу анҳу вақте ки ба Форс рафт ва бо сари баланд дохил шуд ба назди Рустам, сарвари артиши форсҳо, империяи форсҳои ҳамон замон, мо одамоне ҳастем, ки Аллоҳ равон кардааст. Ӯ нагуфт, ки Муҳаммад маро фиристод саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ӯ нагуфт, ки Умар маро равон кардааст. Ӯ гуфт: Аллоҳ моро фиристодааст, то ки наҷот диҳем ва барорем онҳоро аз ибодати одамон ба ибодати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Аз ноадолатии дигар эътиқодҳо ба адолати ислом. Аз тангии ин дунё ба фарохии ҳам ин дунё ва ҳам охират. Ин супориши онҳо буд ва ҳар фарди мусалмон бояд бифаҳмад, ки ин супориши ман аст. Супориши ман он нест, ки онҳо мегӯянд ва меомӯзанд моро. Ҳамаи мо биёед воқеиятро бигӯем. Ташвишоти мо, ташвишоти воқеии мо ин орзуи амрикоист, орзуи осиёӣ, орзуи австралиягист. Мо дар ташвиши чиҳоем? Биёед эҳсосоти бардурӯғро канор гузорем. Ҳар кас мехоҳад хонаи дуошонаи зебо дошта бошад, ҳамсари зебо, машааллоҳ, фарзандони зебо дошта бошад, ҳайвонҳои зебояки хонагӣ дошта бошад ва онҳоро ҳар рӯз бихӯронад, дар хонааш ҳавзаи бошукӯҳ дошта бошад, мошини зебо дошта бошад. Ҳамин аст орзуҳои мо. Ҳар рӯз саҳаро аз хоб бедор мешавем ва ин моро дар ташвиш мегузорад. Баҳри ин шумо омодаед, ки 12 соати 2-3 навбат кор кунед ба хотири амалӣ гардонидани орзуҳоятон, лекин бароятон мушкил аст хестан дар намози фаҷр. Бароятон мушкил аст даъват, хиҷолат мекашед. Мо меравем ва садо баланд мекунем, машааллоҳ, дар кӯчаҳо ба хотири ҳимояи пулҳоямон, лекин хиҷолат мекашем аз даъват. Ӯ мехоҳад даъват кунад ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло, лекин ҷасорат надорад. Ана ба чӣ хотир мо мегӯем, ки даркият муҳим аст? Бале, мо инҷоем то ки наҷот диҳем одамиятро аз ноадолатие, ки онро ҳукмронӣ мекунад, ва паҳн кунем каломи Аллоҳро. Сулҳона мо намегӯем, ки одамонро маҷбур мекунем ё мекушем. Дар дин ҳеҷ маҷбурие нест. Аммо бале, мо инҷоем то ки паҳн кунем паёми исломро ва ба ин ман ӯҳдадор ҳастам. Ин ӯҳдадории мо нест. Бисёри одамон омехта мекунанд. Ба фикри онҳо ин супориш ва ӯҳдадории уммат аст ва дар натиҷа тарзи фикронӣ, медонед, нодуруст мешавад. Одамон фикр хоҳанд кард, ки инро уммат бояд бикунад, инро ҳокимон бояд бикунанд, инро олимон бояд бикунанд, шейхҳо бояд бикунанд, сарварон бояд бикунанд, иттиҳодҳо бояд бикунанд. Хуш, инро роҳбарони гурӯҳҳо бояд бикунанд. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло дар рӯзи доварӣ аз шумо намепурсад, ки президенти Миср чӣ кор кард, намепурсад, ки амирони давлатҳои арабӣ чӣ кор карданд. Аллоҳ дар рӯзи доварӣ аз ту намепурсад, ки олимони замони ту чӣ кор карданд. Аллоҳ мепурсад, ки ту чӣ кор кардӣ? Ту чӣ кор кардӣ баҳри ислом? Чӣ кор кардӣ баҳри бародарони суриягӣ, баҳри бародарони фаластинӣ? Чӣ хел шабо хобат мебурд бо хабар аз он, ки масҷиди Ақсоро кофирон ишғол карданд? Чӣ хел хобат мебурд? Ин суолҳое, ки аз шумо пурсида мешавад. Аз ин рӯ ин хело муҳим аст. Аввалан бояд бифаҳме, ки дини мо ин танҳо хондани 5 вақт намоз дар масҷид нест ё намози таҳаҷҷуди шабона. Ин ҷузъи муҳими дин аст. Бале, як дини мо аз ин дида зиёд аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар саҳеҳ ҳадис мегӯяд: ҳар паёмбареро, ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло равон кардааст қабл аз ман, он паёмбарон ҳамеша саҳобагон ва уммати худро доштанд, ки суннати ӯро пайравӣ мекарданд ва амрҳои ӯро ба ҷо меоварданд. Ва баъде ки онҳо вафот мекарданд ва саҳобагони солеҳи онҳо вафот мекарданд, баъдан ба ивази онҳо дигарон меомаданд. Онҳо мекарданд кореро, ки ба онҳо амр нашудааст, ё мегуфтанд чизеро, ки худашон намекарданд, ва мекарданд кореро, ки ба онҳо амр нашудааст. Ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: ҳар касе, ки бар зидди онҳо бо дасташ биҷангад, ӯ муъмин аст. Ҳар касе, ки бар зидди онҳо бо забонаш биҷангад, ӯ муъмин аст. Ва ҳар касе, ки бар зидди онҳо бо қалбаш биҷангад, ӯ муъмин аст. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам баъдан мегӯяд: баъд аз ин ҷой, баъд аз ин мавқеъ имон вуҷуд надорад ҳатто ба андозаи донаи хардал. Шумо намоз мехонед дар масҷид, шумо рӯза медоред, машааллоҳ, ҳамсари шумо пӯшидааст, ҳамааш хуб аст ва олиҷаноб аст. Лекин шумо дар ташвиши уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам нестед ва шумо кор намекунед баҳри барқарори дин дар рӯи замин. Дар имони шумо монеае вуҷуд дорад, дар эътиқоди шумо чӣ хатогие аст? Ва мехоҳанд моро водор кунанд, ки ҳамааш хуб аст. Имрӯзҳо кадомеро ки бипурсед: бародар, ту мусалмони хубӣ ё мунофиқӣ? Мегӯяд: алҳамдулиллоҳ, ман намоз мехонам, алҳамдулиллоҳ, рӯза медорам, алҳамдулиллоҳ, закот медиҳам, ман риоя мекунам 5 рукни исломро. Бузургтарин тасаввуроти нодурусти мо оиди дин ин аст, ки ин дин танҳо 5 рукн аст. Не, не, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд: ислам асос меёбад дар 5 рукн, 5 сутун. Вақте ба хонаи нав мекӯчед, оё шумо ба чорчӯби оҳандаст ё таҳдевори холӣ мекӯчед? Не, бино аз он дида зиёд аст, хело зиёд аст. Хона аз чорчӯбу таҳкурсӣ дида зиёд аст. Ислом ин биноест, хонаи бузургест, иморатест, ки таҳкурсиаш 5 рукн аст. Ин маънои онро надорад, ки агар ман 5 рукни исломро риоя кунам, ман дар баландтарин мақоми ҷаннат қарор мегирам. Мо ӯҳда дорем ва Аллоҳ моро мепурсад. Мо бояд инро дарк бикунем ва инро бояд ба дигарон бирасонем. Илм бояд вусъат ёбад дар уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ман ӯҳда дорам ва Аллоҳ маро хоҳад пурсид ва ман ин ӯҳдадориро паҳн дорам дар уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ва омили дуюм ва мушкил ин амал аст. Бародаронам, илтимос маро бубахшед, ки ман каме манфӣ изҳорот мекунам. Ман ку худ одатан манфӣ ҳастам, вале ман имрӯз изҳороти манфии ғайриоддӣ мекунам. Майлаш. Ҳар боре ки нисбати паёмбари мо саллаллоҳу алайҳи васаллам вай, яъне аз тарафи ғарб чизе баргузор мешуд, аз давлатҳои ғарб ҳуҷумҳо ба ӯ, карикатураҳо, намоишҳо, ифлосиҳо, албатта ки барои ҳар мусалмон ин дардовар аст. Лек боз ҳам шумо чиро интизор будед аз душманон, аз касоне ки ҳатто паёмбар будани ин одамро бовар надоранд? Чаро шумо интизори онед, ки ин одамон ӯро эҳтиром мекунанд? Мушкилӣ дар он аст, бародаронам, ки мо чун уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам эҳтиромро гум кардем. Ё эҳтироми мо кофӣ нест ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Агар паёмбари Аллоҳ дар замони мо меомад ва медид, ки душманони ислом ӯро таҳқир мекунанд, шояд ки ин амали онҳо нороҳат ва ғамгин месохт паёмбари Аллоҳро. Лекин агар ӯ медид пайравонашро, уммати Муҳаммадро саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки дастур ва суннати ӯро гузоштаанд, ин ӯро нороҳаттар мекард. Ин хеле осон аст эътироз кардан, ин хеле осон аст чизеро оташ задан, ин хеле осон аст бо тамоми овоз садо баланд кардан ва ғазабнок шудан, ин хеле осон аст гуфтани такбир дар хутбаҳо. Лекин ман ба шумо кафолат медиҳам, бародаронам, ба шумо кафолат медиҳам аз таҷрибаи худ, иншоаллоҳ, ки хато мекунам, ки бисёре аз одамони ҳузурдошта дар ин шаб дар намози таҳаҷҷуди шаб бедор намешаванд ва намегиранд баҳри уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ва риоя намекунанд суннати Муҳаммадро саллаллоҳу алайҳи васаллам. Чизҳои оддӣ, англисҳо мегӯянд, осон омад, осон рафт. Бо гап осон аст, сухан арзише надорад, қадре надорад. Дод бизан чӣ қадаре мехоҳӣ, гуфтагӣ барин. Душманони шумо ҳам инро медонанд ва онҳо шуморо ба таҳрика меандозанд. Мегӯянд: бубин, бубин, ман филми Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро наворбардорӣ дорам. Бубин, бубин, бубин чӣ хел мегурезанд, бубин чӣ хел дод мезананд. Лекин он чизе ки воқеан онҳоро месӯзонад, чизе ки воқеан барояшон дарднок аст, он аст, ки ин уммат ҳама якҷо муттаҳид шаванд дар суннати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ва чизе ки воқеан онҳоро месӯзонад, он аст, ки рӯзе ин уммат бедор мешавад ва ҳар марди мусалмони ин уммат намози бомдодро дар масҷид мехонад. Тасаввур кунед инро, тасаввур кунед, ки агар шумо бубинед, ки кулли уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар куҷое ки набошад, дар Австралия, дар Қазоқистон, дар Африқо ё дар Америка, дар ҳар куҷо намози бомдодро дар масҷид бихонанд. Ҳар кас пайравии уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро мекард, ҳар кас суннати ӯро пайравӣ мекард. Ин чизе аст, ки имрӯзҳо ба уммати паёмбари мо намерасад, бародаронам. Сухан кардан осон аст. Ман ҳозир метавонам хутбаи тӯлоние кунам ва бигӯям, ки мо бояд амал кунем, амал кунем, амал кунем. Лек ҳамаамон медонем, бародаронам, 5 дақиқа баъд аз ин хутба мо ба лаби пурханда хурсандӣ карда ба кабобхӯрӣ ё чизи дигар меравем. Гап задан осон аст. Ман кӯшиш надорам, ки касеро беобрӯ кунам. Илтимос, маро нодуруст нафаҳмед. Мо бояд садо баланд кунем, қаҳру ғазабамонро баён кунем, бояд ки норозигию нороҳатии худро изҳор кунем. Лекин мо бояд ки аз ин дида зиёд амал кунем. Оё мехоҳед, ки ин дин барқарор шавад? Ғамгинед аз он чизе, ки рух медиҳад дар Сурия? Нороҳатед аз барои Фаластин? Камтарин чизе, ки ман бояд бубинам, он аст, ки шумо динро дар хонаатон барқарор кардаед. Одамон мегӯянд, мо мехоҳем шариатро дар дунё барқарор кунем, дар ҳоле ки шариат дар хонааш барқарор нест. Дар хонааш нодуруст аст дини Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. Ҳамсараш мегӯяд, ин ҳаром аст, ӯ бошад, гум шав аз пеш чашмам. Ёд надеҳ ба ман чӣ дурусту чӣ нодуруст аст. Бо ангушт нишон додан осон аст, лек таҷриба кардан мушкил аст. Мақсади ҷамъ омадани мо дар ин ҷо дар ҳаёти худ як чизи таҷрибавиеро ҷорӣ кардан ва дар аввал шумо бояд ки динро дар хонаи худ барқарор кунед. Чӣ хел ман метавонам барқарор кунам исломро дар дунё, вақте ки ман барқарор кардан наметавонам исломро дар худам? Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд: эй онҳое ки имон овардаед, чаро мегӯед он чиро ки иҷро намекунед? Сухан кардан осон аст, мушкил нест. Сухан осон аст ва камарзиш аст. Лекин куҷоянд амалҳои уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам? Куҷо аст Қуръон дар уммати мо? Куҷо аст муҳаббат ба китоби Аллоҳ? Куҷо аст хондани он, омӯзиши он ва фаҳмиши он? Мо дар Австралия зиндагӣ дорем. Худоё, 80% ҷавонони наврас алоқа бо забони арабиро гум кардаанд. Ту ба ӯ сухани арабӣ мегӯӣ, ӯ бошад, бародар, бо англисӣ гап зан. Онҳо бо китоби Аллоҳ робитаашонро гум карданд, бо суннат робитаашонро гум карданд. Ҳаром дар ҳар куҷо мавҷуд аст, ришвахӯрӣ дар ҳар куҷо мавҷуд аст. Дӯстписарону дӯстдухтарон, бингаред ба Фейсбук ва бубинед вазъияти уммати моро. Агар шумо воқеан дар парвои дин бошед, пас баҳри он бояд коре бикунед. Аввал дар ҳаёти худ барқарор мекунед, баъдан рӯз аз рӯз кор карда динро мақсади асосии худ қарор медиҳед, орзуи худ қарор медиҳед, баҳри он кӯшиш мекунед. Ҳар саҳар аз хоб хеста ташвиши аввалин дараҷаи ман ин дин, ташвиши муҳимтарини ман Аллоҳ, ташвиши асосӣ ин суннати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, на танҳо баҳри худ, балки баҳри атрофиён. Касе гуноҳ мекунад ва ин маро ба ғазаб меорад, зеро ман медонам, ки ин гуноҳ таъсир мерасонад ба тамоми уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. Агар парво дошта бошем, амал мекунем. Амал мекунем, бародаронам. Ба мо лозим аст ин ду омил, то ин ки уммати мо бо илмтар бошад, аз вазъият бохабар бошад ва инчунин бофаҳмтар бошад. Ҳеҷ гоҳ интизори дилгармӣ набошед аз душманон. Интизор набошед, ин хандаовар аст. Интизор бошед танҳо нусрати Аллоҳро. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло дар китоби худ возеҳ мегӯяд: Аллоҳ ваъда кардааст пирӯзиро ба муъминон. Агар бубинед, ки кӯмаке нест, ин аз чӣ мегӯяд? Аллоҳ ба ваъдааш вафо намекунад? Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло мегӯяд: ва ки дар сухан ростгӯтар аст аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло. Ин моем, ки кӯшиши зиёд намекунем. Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло дар сураи Нур мегӯяд: Аллоҳ ваъда кардааст ба онҳое, ки имон оварданд ва амалҳои шоиста анҷом доданд, имон ва амали солеҳ. Аллоҳ онҳоро халифа месозад. Қуръон ин ваъдаи Аллоҳ. Ва дар давоми оят: онҳо маро парастиш кунанд ва ба ман чизеро шарик надонанд. Ба мо намерасад ҳаракат, ба мо намерасад амал, ба мо намерасад сифат. Ҳар кас гап мезанад оиди одоб, гап мезанад оиди парҳезгорӣ, гап мезанад оиди ахлоқи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, оиди намоз дар масҷид, оиди Қуръон, оиди таҳаҷҷуди шабона, оиди зикри Аллоҳ, аммо мо инро дар ҳаёти худ намебинем. Агар ки шумо воқеан дар ташвишед, агар мехоҳед ҳаракат кунед, пас аз худатон оғоз намоед. Амалҳои шумо хело ва хело фоиданок аст нисбат ба сухан. Валлоҳи, валлоҳи, душманони ислом вақте бубинанд чунин хутбаро, ин барояшон дардовар аст миллион маротиба зиёдтар нисбат ба эъзоҳот, қаҳру ғазаб ё ҳар чизе ки набошад, ин барояшон дардовартар аст. Зеро онҳо медонанд, ки ҷавонон аз хутба мебароянд бо фаҳмиши онҳо, бо мағзҳои шуста. Ӯ мағзшӯӣ шудааст, ӯ акнун ифротгар аст. Чаро? Ӯ мехоҳад риш монад ва ба масҷид биравад. Ӯ ниқоб кардан мехоҳад, ӯ ифротгар аст. Инак, бародаронам, илтимос ду чиз: бохабарӣ ва ҳаракат. Ҳаракат яъне барои худ ва даъват бо ғайрат кор карда, шарм надошта, динро дар тамоми дунё паҳн кунем. Талаб мекунем аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло, то ки моро иҷрокунандаи шунидаҳоямон бигардонад.